дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзиши доллари амрикоӣ дар баробари пули миллии сомонӣ ба таври камсобиқа поин рафта қурби $100 баробар ба 954 то 964 сомониш таъин шудааст. чунин раванд тақрибан 4 моҳ пештар оғоз шуда ба назари иқтисоддонҳо сабабҳои худро дорад. аз сабаби он ки давлатҳои пасушӯравӣ яъне ки Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон онҳо бештар бо Россия савдо доранд. аз ҳамин сабаб Россия ки шарт гузошт дар назди онҳо танҳо бо рубл савдо карданро, аз ҳамин сабаб ҳамин омил шуд ки нисбатан ба рубл талабот зиёдтар шаваду ба доллар камтар шавад. шариф раҳимзода ки дар гузашта раиси бонки миллӣ низ буд, дар оғози коҳиши қурби доллар гуфта буд афзоиши пасандозҳо бо сомонӣ кам шудани талабот ба доллар, вазъи иқтисодиёти ҷаҳон, дигар шудани муносибатҳо ва вазъи иқтисодӣ дар кишварҳои шарикони иқтисодии Тоҷикистон аз омилҳоеанд сабаби поин омадани қурби доллар шудааст. бубинед фақат дигар шудани сиёсати амрико ба Россия боиси он гардид ки қурби рубл аз қурби доллар дар Россия аз 100 то ба 80 поён равад. 20%. дар гузашта тоҷирон яке аз сабабҳои гаронии нархҳоро ба афзоиши қурби доллар рабт медоданд. сокинон мегӯянд ҳоло қурб поин рафтааст, вале дар нархномаи маҳсулот дигаргуние нест. Долларам пачава мақсад нарх навам хислаги акайма. Ама яч хислаги. Ба онай мақсад доллар мекна, долларам пас гирафт, нарх навам хислаги акайма. خاگو گوشت با دلار ندارم که اونجا گوشت داخل خود جمهوری گوشت داخل کشور نرخش رفت است بالا بالا این اکو خودی همون صاحب کارم نمیدونم بازار همه چی قیمته مغازین قیمته میبردارن هر روز میبردارن 10 سوم زیاد میکنن 30 سوم میبردارن هم خیلی اوچا میکنی زمان هم خوش бонки миллии Тоҷикистон ва бонкҳои тиҷоратӣ якбора паст шудани қурби долларро то ҳол шарҳ надоданд. поёнравии қурби доллар аз оғози моҳи апрел оғоз шуд. баъзе иқтисодшиносон ин вазъро ба таърифаҳои ҷорикардаи маъмурияти Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико низ рабт медиҳанд ки дар оғози моҳи апрел барои молу колои 185 кишвари ҷаҳон таърифа ё боҷи гумрукӣ ҷорӣ кард.